рӯзи 3 май дар шаҳри душанбе дар қароргоҳи федератсиони футболи тоҷикистон расми муаррифии ҳаким фузайлов ба ҳайси сармураббии нави тими миллии кишвар баргузор шуд. ӯ ба хабарнигорон нахуст дар бораи вазифаҳое ки дар назди дастаи мунтахаби миллии кишвар гузошта шуданд иттилоъ дод. Поставлены конкретные задачи, прежде всего, это пройти. вазифаи аввалин дараҷаи мо ин баъди бозиҳои плей-офф ки 2 ва 7 июн баргузор мешаванд ба даври интихобии гурӯҳи ҷоми осиё роҳ ёфтан аст ва табиист ки пас аз ин вазифаи мо баромадан ба қисми ниҳоии ҷоми осиё 2019 мебошад. чунон ки шумо медонед, мунтахаби тоҷикистон ягон маротиба дар марҳилаи ниҳоии ҷоми осиё ширкат накардааст. кори мо дар дастаи мунтахаб аллакай шурӯъ шудааст. ман бояд ситоди мунтахаби миллиро ҷамъ намоям ки ин хеле муҳим аст. мунтахаби миллии кишварро як кас идора карда наметавонад. ситоди хубро бояд ҷамъ намуд ки одамон ҳамдигарро дастгирӣ намоянд, ҳар кас кори худро пеш барад. ҳаким фузайлов иброз дошт ки то имрӯз нисфи аъзои ситоди мураббиён маълум аст. ба гуфтаи ӯ менеҷери дастаи мунтахаб улуғбек каримов таъин мегардад. ба ситоди мураббиён рустам хоҷаев ва мураббии дарвозабонҳо амоншоҳ саудатсайров дохил мешаванд. рӯзҳои наздиктарин мураббии омодагии ҷисмонӣ низ маълум хоҳад шуд. ба ақидаи оқои фузайлов дар ҳайати мунтахаби миллии тоҷикистон ҳатман тағйирот ворид карда мешавад. Прежде всего, смотря внутренние игры чемпионата, значит, Таджикистана. пеш аз ҳама бозиҳои мусобиқоти қаҳрамонии тоҷикистонро тамошо карда, ман номзадҳоро ба ҳайати мунтахаби кишвар интихоб мекунам. ба назари ман ҳайати мунтахабро аз ҳисоби ҷавонон пурра кардан зарур аст. дар бораи он ки дар тоҷикистон бачаҳои боистеъдод ҳастанд, шубҳае нест. баъзе масъалаҳои ҳалталаб дар бошгоҳҳо дар ҷараёни тамрин ҷой доранд. албатта ба ин ҷиҳат бояд таваҷҷӯҳ зоҳир кард. ҳамроҳ бо мураббиёни бошгоҳҳо кор мебарем ва ба номзадҳо ба ҳайати мунтахаби миллӣ супоришҳо медиҳем. дар ин самт кор мекунем ва ҳоло ёваронамро интихоб менамоям. албатта дар ҳайати мунтахаби кишвар номҳои нав пайдо мешаванд. То, что ребятки есть молодые и будут новые имена, это однозначно. сармураббии нави мунтахаби миллии футболи тоҷикистон ба хабарнигорон дар бораи омодагии даста ба бозиҳо муқобили тими Бангладеш ҳарф зад. Конечно, нужно обязательно на них полагаться. омодагӣ аллакай шурӯъ шудааст. мо номзадҳоро ба ҳайати мунтахаби миллӣ аз санҷиш мегузаронем. ба рӯйхати ҳайати васеи даста 32 бозигар дохил аст. бисёр зарур аст ки бо онҳо аз наздик шинос шавем. баргузории бозии санҷиширо дар 2 ҳайат ба нақша гирифтаем. баъд аз ин ба хулосае меоем ки киҳо ба бозиҳои плей-офф муқобили Бангладеш иштирок мекунанд. Двери сборной открыты для всех. ҳаким фузайлови 51 сола футболбози дар гузашта маъруфи тими овозадори помири душанбе 29 апрел сармураббии нави тими миллии футболи тоҷикистон таъин шудааст. ҳаким фузайлов рӯзи 2 июн барои бори аввал ҳамчун сармураббӣ тими миллии тоҷикистонро ба майдон мебарорад. дар он рӯз мунтахаби тоҷикистон дар варзишгоҳи марказии душанбе бо тими Бангладеш бозӣ мекунад.